ассалому алайкум дӯстони азизам ва касачи хелен созаи хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Маям бо ҳам бачаи ашкидор барои шуморо як навори пачка мекунам. Имрӯз 20 октябри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомонӣ. Дар имрӯза видео мошини Opel Astra G астай. Хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Вахш. Гӯш кардем бардои азиз. Хона астай дар ноҳияи Вахш, ноҳияи Фархор. Квартиру аз он астай дар ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Данғара, ноҳияи Кушониён, шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Турсунзода ва як квартираи арзони дигар астай дар Россия. ва бардои азиз, ана ресторанам ҳастай ай Россия мисол видео шарои кардага дар ҳам видео гап мезана хидаш. Дӯстони азиз, ин видео беҳад фарқ мекуна. Ай дига видеоҳомда гарени хонаҳои арзон бисёр ай. Барои ҳамон видеоро то охирша тамошо кунен. Агар форатон як дона лайкира биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. Ана ака меҳрем устӯста. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бадруи азиз, ака мегзарем ба якум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, пеши парки Навда. на духонага квартира дар соклини этаж қарор дора, неки хонаҳо баландай, трезоҳошам калонай. бардои азиз, 40 квадратай, ремонташ люксай, замонавӣ. бардои азиз, ами кастум бурукакта мегирива, салафани пула миёри мети медрои зиндагӣ мекунӣ. мақсад ремонташ люкс замонавиай ба дараҷаи олишай. ҳуҷҷатҳои квартира мега 100%ай. ана квартира ба баъзе чизҳош фурӯхта мешидай. наздики хонада мактаб, бозор, магазин, садик наздик будай. нарша бардои азизам 190 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо арзон мешава. чхеле ки гуфтам духонага дар соклини этаж қарор дора. мақсад трезош калонай мега, хонаам хичам баланди хушрӯай. маълумотша дар бар экран нависагим. бардои азиз занг бизанем, бигӯем ки номерураи канали Сауду Теҷи гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. дӯстони азизам, мегзарем ба дим эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафи Себистон, наздики баҳри Кабуд. дом 4 этаҷай, духонагай, сехонагаш кардагиян дар якум этаж қарор дора, 70 квадратай, ремонти хона, яъне ки ремонти квартира замонавиай мега. овсвич ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай. квартира бардои азиз ба чизи чораш фурӯхта мешавад. нархиш 140 000 сомонӣ. 140 000 сомон бардои азиз нархша мега, камтар арзон мешава. маълумотша дар бар экран навистагиам, номерои телефоншам ҳастай, номерои Россияша WhatsApp дора. занг зада маслиҳат кунед. бардои азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. касе ки ай Россия моро тамошо кардесай, акай Путина салом бига. бардои азиз, квартира десен қарор дорад дар Россия, Смоленский област, ай Россия мега 300 километр дурай, ба мошин 3 соата раҳай. дом 3 этаҷа, сехонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 76 квадратни метрай, ремонти хона миёнаай мега, ов свет атаплени дора, ҳуҷҷатош 100%ай, ба чизи чораш фурӯхта мешавад. нархша гуфта ки 1 миллион рубл бугӯ.
1 миллион рубл. ба тоҷикӣ ҳисоб-китобаш кардем бардурои азиз 112600 сомон мешавад. Хеле мумкин бардурои азиз бо як камтар кама зиёд шавад, барое ки курс мисол ҳар хелайда 1 минут пас курс алиш мешавад. Хеле пули урусча гуфта ки 1 миллион рублаш бугӯ. Номероша занг зада маслиҳат кунед. бачаи очкидор бардурои азиз навора давом метавояд ду чизи хина хӯрдагем ана овозо камтар гирифтагиай бо фикр накунем ки ҳағои савдутиҷи гап зесай не бардурои азиз ҳами савдутиҷи хичай агар ягон чи реклама дошта бошед нами номерои май ватсап ма дарои кунем ва барои харидорора дар видеои дигари рекламаи гизалаш мекунам арда якборе мегзарем ба як рекламача. дӯстони азиз, компанияке бозоралӣ ва компанияке назараш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ай пеши домтон ки ҷои дар ин бародарот удоб ния мераванд ай ҳамҷа шуморо мегиранд ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда миёрам. Бардурои азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай мошинои баланди хушру мақсад спокойно мерен миёен да. Компания бардурои азиз қариб як 10 сола таҷрибаи корӣ дора. Мақсад ягон касоли падвадид мисол занг назадай мара буга ки мисол ҳами одам падвадид кардагиай. Мақсади хеле одам нест, одами хубай муомила мекунад. нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. 7500 рубл. Занг биза бугӯ ки номероро ай канали Саудутиҷи гирифтам. касе мухлиси май бардурои азиз ҳами якара бо диққат гӯш кунед. Ассалому алайкум бародарон, хоҳарон. Ана инҷа як ресторанча комплекс фурӯхтани бародарон. Нархаш 9 миллион рубл. Передача як квартира ё як ҳавлӣ. Ё хаб пажелание бо савдо мекунем, ҳардеша метем Смоленский област, посёлкаи Уграда. Центральный улица, ҷош ҷои зура. даромади кафе тока бе магазину чиёш 300,000 350,000 тобистони, зимистони 200-150,000. Анинҷа точкаи бо ҷои шормафурӯшӣ дора. Пирашки, шорма, шиё, ҳама чӣ дора. Ани магазинчааш. Ани территория, ани площадкаям ҳозир ремонт рафтиса, як риша да медароя. Магазин бо калонтар мешавад. Общий площадь 306 квадрат ай бародарон. Туш гостиница, ани входи кухня, унҷа входи гостиница, дуюм этажда, ани 15 сотиқ замини дига бародарон. Пуштошкади. Роста 3 сол набудем дар территория, Тоҷикистон набудем, падар бемор шуда буд. Барои мо ҳозир ҳамира срочно фурӯхтаесем. Нархи арзон, нархи хуб бародарон. Як моҳа расходи свету, канализатсияю ҳамаш 20,000 мешавад. Зимистонда 20,000, тобистонда бародарон 15,000, 12-13 смотря чӣ хелани площади дорум помещение. Мен креслачаҳо мондагиан, ҷамъи зодрӯзошона мегдаронам, туёшона мегдаронам. Дига ягон ҷода неста, якта ҳаминҷа. Ҳаминкаям хе чизо. Ин входи магазина бародарон. Инҷа танур ҳама чӣ ҳаста. Тарафи дасти рост ана ҷа туалет, мойкаш. Стили тоҷикӣ караган, ягон чӣ влажид намекунем. Фақат ҳамин влажид магазинда мекунем. Магазина сародаги нестем. Ани кухниш бародарон. Ҳама чиёш ҳаста. Оборудованиё ҳамаш 100%. Ин холодильнику. ҳама чӣ ҳаста бародарон. Кухнида ягон чӣ влажид намекунем. Ани входи гостиница мешавад, ани инҷа гостиница мешавад. Ҷо дози лоқ парои овара парофтаги маму Москва. Ани полкови магазинаш. Ҳама чӣ дора братано. 9 миллион да. И дуюм этажа бильярд мекунем гуфта будем. Хай падар мазаш рафт. Ҳама хе мондагем. Входуш ҳаста. Дуюм площадуш 200 квадрат метр. Тамоми чиёни мара зилнико, холодильнико, ҳама чӣ ҳаста. Инструмент. ҳама чӣ ёшкади бародарон. Нархиш 9 миллион рубл. Ани аису усу полностью ам магазин мешавад. Деда мешавадам, ки аз 100 квадрат боша. Ай дуюм зали майда як. Просто отдельно карагем. Ман ами бародарон. Я ҳавли передача бо як квартира. Дар ҳамон ало бошед бародарон. бардурои азизам, лайкора фаромӯш накарда бошен, эълона давом метиҳем. Касе ки ай ноҳияи Вахшем бо диққат мара гӯш кунед. И хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, тарафи Савхози Вахш, деҳаи Файзбахш. гӯш кардем бардурои азиз, ноҳияи Вахш, Савхози Вахш, деҳаи Файзбахш.
12 сутиқ заминаи ду дархона ба калидориш кардагӣ ба ния дар дарун шай ремонти хонаҳо миёнае мега овсвеч ҳастаи ҳуҷҷатҳош 100% анҷомхона аловхона дора қариби хона дар мактаби нав магазин масҷид наздик будаи нарша бардурои азизам 125 000 сомонӣ мега касе харидор бошем бо муомила дора маълумот дар бар экран нависагим бардурои азиз занг бизанед хонаи арзон аз ноҳияи вахш бихарен чиқеле ки гуфтам 125 000 сомонӣ. занҳо ва модарони азиз, ҳамаи шуморо барои кор кардан дар ширкати Atomi даъват мекунем. хеле осонаи кор дар ин ширкат, яъне ки шумо дар як сол 2 маротиба ҳамагӣ харид мекунед, тамом, балои шумо намесӯзад, званияҳое ки мегиред аз званияҳо намеафтед, шумо фақат анамин командатона мустаҳкам мекунед ва аз ҳисоби ҳамин маошҳои нағз мегиред. ширкати Atomi дорои сертификати халал мебошад, яъне ҳамин маҳсулоташ анамин хел сертификати халал доранд. метавонед бо аз интернет даромада хонед, пирсед аз анами дар бораи ҳамин маҳсулотҳо беҳад ва ёшон хуб аст, сифатҳои хубанд. ширкати Atomi зиёда аз 27 давлати ҷаҳон кати ҳамкорӣ мекунад ва аз моҳи январ дар Тоҷикистон низ офисош бояд кушода шавад. аз ин рӯ дер накарда нависед дар рақамҳои дар рӯи экран буда, корро ба пуррагӣ шумода мефаҳмонанд, осона тез пеш меравем. дӯстони азизам мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор пишти оши 1:1 қишлоқи Ламан 9 сотиқ заминаи 3 дархона ба калидориш кардагӣ ремонташ миёнае овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза дора ошхона баня ҳоҷатхона аловхона ва оғали 10x4 доштаи қариби хона да масҷид мактаб магазин метпунг наздик будаи нарша бардурои азизам 350 000 сомонӣ мега. марҳамат бардурои азиз, маълумотша дар бар экран нависагим, касе харидор бошен занг бизанен, хонаи арзона аз ноҳияи Фархор бихарен. ҳарди рақамҳош ватсапам дора. бачаё чабхия кофе тал хавза ки ба фикрам ховуд бурдесая мегзарем ба як мошини арзон, мошини гизала, мошини фасоне бардурои азиз. ин мошини десем бардурои азиз Opel Astra G будай. Opel Astra G соли баромадаш 2006 солои навшай. Мотораш 1.4 CP, сӯзишвориш тоқа бензин, коробкаш механик, ҳуҷҷат кардагӣ нест мега. мошин нав дуромадагие мега, тоқа растамош кашкардагием тамом. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. нархи мошин бардурои азиз 60,000 сомонӣ. касе харидор бошен занг зада маслиҳат кунед. ана аки бачаё чааму телевизора пастар ки агар метро да бошӣ наушникора биза ки овозои мара хишрӯ гӯш кунӣ. квартирода мегзарем. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. касе ки ноҳияи Кушониёна намедона, и пешина бохтар буд, ҳози номи наваш Кушониён ай тарафи вахш мерай ку мисол ҳамин тараф. ана бардурои азиз квартира дар ноҳияи Кушониён ай якхонага квартира дар 3 метраш қарор дорад 29 квадратай. ана домои пешина квартира ремонт доштаи соҳиби квартира маълумот додагие ки срочно фурӯхта мешавад. нархиш 143,000 сомон арзон мекадай. занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз мегзарем ба як квартираи арзони дига ай шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғонтепаи пешина шаҳри Бохтаре ҳози номи наваш. квартира десем бардурои азиз чиқеле ки гуфтам қарор дорад дар шаҳри Бохтар якхонага квартира дар 1 метраш қарор дорад тарафи Савқози Файзалӣ сеюм Адилени гуфтагиай. домои пешина квартира ремонт доштаи соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. харидори аниқ занг бизанед. нарша бардурои азиз 160,000 сомон. касе харидор бошем бо арзон мешавад. шаҳри Бохтар Савқози Файзалӣ сеюм Адилени бардурои азиз. нархи чиқеле ки гуфтам 160,000 сомон. харидорои аниқ бошед бо арзон мекадай. видеоҳои пешинара аҳамият додам. бисёри бардорон нависта буданд ки ай шаҳри Турсунзода квартира монед. гап нест бардурои азиз, аз киҷое ки дар кораи комментария да бинависен.
бардурои азизи квартире дестен қарор дорад дар шаҳри турсунзода тарафи дуюм микрорайон шудабудай як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 48 квадратай домои пешина квартира ремонт доштай ҳисоби квартира маълумот додагия ки як хонага дар 4 этаж 48 квадрат срочно бояд бифурӯшем. нархша бардурои азизам 185 000 сомонӣ мега 185 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардурои азиз числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанем. гил дар болои бом видеои мошин тамом шеринар ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза аз ки ҷое ки мошин мисол мошини астраҷӣ хонаҳои заминӣ квартираҳои арзонаи тоҷикистон квартира айрасия ресторан айрасия чизе ки бардурои азиз роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навошад дар ҳамин видео гуфтам. бо дар комментара нанависӣ ки и квартират қимат буд и хонаи арзонат қимат буд. бардурои азизи квартираҳои хонаҳои арзон айман нестанд ки ман нархша бепул бимонам ё арзон бимонам. бардурои азиз чизе ки ҳамво мисол чизе ки ҳамво меган ман менависам мисол маълумотша менависам барои шуморо рекламаш мекунам. хай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависем бардурои азиз ё бинависем ки бачаи ачкидор беҳтарин видео. фақат бардурои азиз дастгирии шумо мадачия як дона лайки беплай я 3-4 комментария бинависен. як дона лайк бизанена я 3-4 комментария фасон бинависен бардурои азиз. ва касе ки мисол мефораш ки видеои мара якмин шида тамошо кунад мисол видеои дигарира подписатсияро ҷиқиден зангулачаро бологӣ дамонен. фаҳмидем бачаёча я бор дигар гӯш кунед. подписатсияро ҷиқиди зангулачаро бологӣ дамон видеои ма шумо дарафтан мегира ке ки ман видео партом туда мерава барои ҳам подписатсияро ҷиқиди зангулачаро бологӣ дабмон. хинам хеле бачаёча ана бардурои азиз видеоя додарак ямонам агар шароитотон боша имконият боша ягон сомонӣ ягон рубли ёрдамаш кунед. агар сум надошта бошен дар комментария дар ҳаққи ҳамин додарак як дуои нек кунед. хаяка дӯстони азиз додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будае аз 3-4 рӯз пасаш айзону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шидае баъди сирх шидан сиёҳ шидае дигар илоҷиш нашидае дидан ки мисол почааш сиёҳ шидае почааш айзону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуро як ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.